иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. Шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиаркортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. Аз манзили зисти худ набаромада, занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. Суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Тамос 92 703 77 70. салом бинандагони арҷуманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро тариқи телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. мубориза алайҳи муомилоти ғайриқонунии маводи нашъатдор аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар мунтазам пурзур карда мешавад. маводи нашъатдор ва мушкилоти он имрӯз яке аз масоили мубрами рӯз ба шумор рафта. барои пешгирии муомилоти ғайриқонунии он кормандони мақомоти корҳои дохилии кишвар мунтазам амалиётҳои махсуси фаврӣ доир менамоянд. кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар самти мусодираи воситаи нашаддор боз як натиҷаеро ба даст оварда қасди ҷиноятии нашаҷалобони Ашадӣ як гурӯҳ сокинони вилояти Хатлонро барҳам заданд. дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ аз гумонбаршудагон маводҳои рангаш сиёҳ гирифта шудааст ки ташхиси криминалисти воситаи нашаддори намуди ҳашиш хулоса додааст ки вазни холиси он 150 граммро ташкил медиҳад. маврид ба зикр аст ки роҳбарии ин гурӯҳро Ҷалилов Абдулло соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб ба ӯҳда дошта дар якҷоягӣ бо шаҳрвандон Мирзоев Ҷовидон соли таваллудаш 1994 сокини ноҳияи Данғара ва Салимов Худойдод соли таваллудаш 1989 сокини шаҳри Кӯлоб пайваста ба хариду фурӯш ва паҳн кардани ин маводи заҳрогин машғул буданд. муддати 5-6 сол бо маводи нашаваи муқаддир машғулам. ба маблағ 15000 мехарам. 1 килоша 1 грамша 20 мефурӯшам. такрор намудани одати бад ва ба худ хулосаи зарурӣ набаровардан боздоштгардидаҳоро бори дигар назди қонун сархаму дастбаста гардонид. айни замон дар шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон нисбати гумонбаршудагон тибқи талаботи моддаи 200 қисмҳои 1 ва 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. гардиши маводи мухаддир яке аз хатарноктарин ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ мебошад. новбаста аз чорандешии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хусусан мақомоти корҳои дохилӣ, боз нафарони кӯтоҳандеш ба хариду фурӯши ин маводи заҳрогин машғул мегарданд. шарҳи боз як ҷинояти нашъатҷалобӣ дар гузориши навбатӣ. мусодираи 401 грамм воситаи нашаддори намуди ҳашиш натиҷаи коркардҳои оперативии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов мебошад ки ба ҳаракатҳои ҷиноятии 3 нафар ҷавони нашаҷалоб шаҳрвандон Туманов Салмон Аламшоевич, Раҳмонов Шарофиддин Шарифхонович соли таваллудашон 1999 истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе ва Ҳасанов Асрориддин Искандарович соли таваллудаш 1998 сокини ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб нуқта гузошт ки бо ҷалби як нафар ноболиғи 15 сола истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе маводи мухаддирро ба фурӯш бароварда ба дасти милитсия афтоданд. нигоҳдоранда, интиқолдиҳанда то сарчашмаи паҳнкунандаи воситаи нашаддор ки дар ҳайати як гурӯҳ муттаҳид шуда барои ба даст овардани даромади пулӣ ҳаёту саломатии ҷомеаро таҳти хавф қарор медоданд, аз ҷониби мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов муайяну ғофилгир шуданд. сумро диде гуфтем 800 грамм биёрем ва омадему исо сумро Салмон гирифтаву исо ошхонаи дигари ба абед кардем. баъд Салмон гирифт 4000-ашо исо монду 16000-аш омада дод. ту бара гуфт чанд қайм мешавад гирифта биёр дами 16000. ва ман омадам ба писари амакамро 16000 додам. ҷинояти ошкор гарида албатта барои ҳифзи саломатии аҳолӣ ва амон мондани ҷомеа аз зарари мухаддарот мусоидат хоҳад кард. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гарида гумонбаршудаҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. милитсияи пойтахт 2 нафар гумонбарро боздошт намуданд.
ки нимашаб дар кӯчаҳои пойтахт ба сокинон дар афтода бо роҳи ғорат телефонҳои мобилӣ ва маблағҳои онҳоро аз они худ мекарданд. Маврид ба зикр аст, ки боздоштгардидаҳо ҷои оне ки ба ягон кори манфиатовар машғул мегардиданд, баръакс боз дар ҳолати мастӣ ин ҷиноятҳоро содир намуданд. Сироҷдин Шакурӣ оиди ҷиноятҳои содирнамудаи нафарони ба ҷомеа хавфнок гузориш таҳия намудааст. аз ҷониби кормандони милитсияи шаҳри Душанбе 2 нафар пешсудшуда барои содир намудани ҷиноятҳои ғоратгарӣ дастгир карда шуданд. аз ҷумла Бегматов Шорух Файзалиевич санаи таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб дастгир карда шуд, ки номбурда бо ҳамроҳии ҳаммаслакаш Кабутов Мирзо, ки айни замон дар ҳабс қарор дорад, бо маслиҳати пешакӣ дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ба ғоратгарӣ машғул мешуданд. чунончи дастгиршуда Бегматов Шорух шаби 7 феврали соли ҷорӣ дар кӯчаи Ҳофизи Шерӯзӣ аз як нафар ҷавони роҳгузар бо таҳдиди истифодаи зӯроварӣ 2 адад телефони мобилӣ, 2 адад корти бонкӣ ва маблағҳои пулии номбурдаро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. Номбурда бо ин кирдораш ба ҷабрдида ба маблағи 3800 сомонӣ зарар расонидааст. Тарафхонаи Рӯшон баромадем, аз пешвои мо 3 донишҷӯ баромад, онҳоро танбеҳ додем, телефонашонро аз дасташ гирифтем ва гуфтем ки телефонатонро пешниҳод кунед. Телефонашонро аз дасташ гирифтем ва ҷебашро кофтем, аз ҷебаш 80 сомон пул баромад. зимни пурсиш муайян карда шуд, ки маблағҳои бо роҳи ҷиноят ба дастовардаро дар марказҳои дилхушӣ сарф намудааст. ҳамзамон ҳафтаи сипаришуда аз ҷониби кормандони милитсия Шарванд Ҳайдаров Дониёр Нуриддинович санаи таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ бо гумони содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ дастгир карда шуд. номурда санаи 1 феврали соли ҷорӣ дар хиёбони Рӯдакӣ бо истифодаи зӯроварӣ аз як шарванд, як адад ангуштарини тилогин арзишаш 2000 сомонӣ, як адад соат арзишаш 950 сомонӣ ва як адад телефони мобилӣ арзишаш 2950 сомонӣ, ки дар умум 5900 сомониро ташкил медиҳанд, тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор намудааст. Мозмояи ҷиноятӣ кардагиро дар ноҳияи Шамасур пеши асанокаи ватан як одам маст буд, ман маст будум, омадам соат 6 кар гирифтам, қатъи чалаша қай телефон хистам барафтам. Ва гирифтам фурӯхтум шуна 700 сом чалара фурӯхтум, телефонро дар 500 сом фурӯхтум, соата 100 сом фурӯхтум. айни замон нисбати дастгиршудагон тибқи талаботи моддаи 248 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. милитсияи ноҳияи Заъфаробод дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ тавонистанд ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки иттифоқи 3 нафар шаҳрвандон Олимов Саъдӣ соли таваллудаш 1998, Бобоев Ёасан соли таваллудаш 1997 ва Ёасанов Хайём соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти ҳаёти нави ноҳияи Заъфарободро бепарда сохта, идомаёбии тасарруфкории онҳоро ки бо мақсади ҷамъоварии металли алюминӣ ноқилҳои баландшиддати муваққатан истифоданашавандаро бурида аз ҳисоби фурӯши он даромади пулӣ ба даст меоварданд, пешгирӣ намоянд. гумонбаршудаҳо давоми соли 2022 ва дар оғози соли ҷорӣ дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ деҳаи Уяси шаҳри Таравшан дар 3 марҳила ноқилҳои барқӣ муваққатан истифоданашавандаи 220-500 киловаттаи тамғаи ASO 400-ро тасарруф намуда ба филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Гулистон ба андозаи 70 000 сомонӣ зарари молу мулкӣ расониданд. غلطیدگی بود، مالک زمین به غلطیدگی بریده جمع کردم میگرفتم. ماشین اوپل ماشین من 3 مرتبه با این ما سیم بردیم به شهر خوجا. کی شما همراهی میکرد وقتی صادر کردن جنایت؟ حسنов خیام، بابایف حسن. барои анҷоми дуздиҳо дар баробари воситаи нақлиёт асбобҳои бурранда ва таҷҳизотҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст, ки қасдона ва тарҳрезишуда будани кирдори онҳоро бозгӯ менамояд. тавре гумонбаршудаҳо нишондод медиҳанд амали тасарруфкорӣ бо маслиҳат ва омодагии пешакӣ сурат мегирифт. минтақаҳое барои дуздӣ интихоб мегардид, ки хати ноқилҳо аз сабаби корношоямӣ ба замин наздик ё умуман дар рӯи замин мехобид. Олимов, Бобоев ва Ҳасанов ҳар кадоме саҳми худро гузошта маблағи аз фурӯши металли алюмин ба даст омада байнашон тақсим мешуд. شما از چی برد بود؟ یاردم میدادم. مثلا چی بودن؟ مثلا رولو میکردم. میبریدم. این کارو رو از کی استفاده شد؟ سالی گذشته.
از سال 95 گفتم بتونه چند مورد جنایت صعود کرد؟ یکم بار 3 بار رفتم تا اون دیگه به همین بس کردیم. яке аз паҳлӯҳои хафноки кирдори гумонбаршдаҳо дар он намудор аст ки бо тасарруфи моликияти ҷамъиятӣ онҳо ободиеро вайрон ҳамчунин ба ҳадафи стратегии мамлакат истиқлолияти энергетикӣ зарари худро расониданд. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо дастрасии моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс натиҷаи амалӣ иттифоқи 3 нафара аст. дуздӣ ва тасарруфи ниҳонии амволи ғайр аз ҷиноятҳоест ки мутаассифона вақтҳои охир аз ҳама бештар содир гаштаву бадбахтона ба ин амали нангин аз ҳама бештар ҷавонон даст мезананд. оиди содиршавии чунин як ҷиноят таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкоронамон. баъзан нафарони ҷиноятпешаву фурсатталаб барои амалӣ сохтани ниятҳои нопоки худ даст ба содир намудани ҷинояти дуздӣ мезананд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 дар асоси аризаҳои сокинони ноҳияи мазкур Каримова Садбарг, Шодмонова Фаришта, Юнусов Хушвақт, Нуров Балаҷон ва чанди дигарон оиди аз ҷониби шахсони номаълум бо тариқи пинҳонӣ дуздида шудани маблағҳои пулӣ, маҳсулотҳои хӯрока, масолеҳҳои сохтмонӣ, асбобҳои барқӣ ва дигар ашёҳои рӯзгорашон зимни пешбурди коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар сокини ноҳияи мазкурро ҳамчун гумонбар дар содир намудани силсила дуздиҳо дастгир намуданд. шаҳрванд Зоид Фахриддин соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки 5 ноҳияи 5 ки қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудаву фурсати начандон зиёд аст ба озодӣ баромадааст, боз чандест дар ҳудуди ноҳияи мазкур даст ба дуздии моликияти шаҳрвандон задааст. чунончи зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд, ӯ дар 7 ҳолат ба ҷинояти дуздӣ даст доштаву ба шаҳрвандон зарари молиявӣ расонидааст. содир гардидани ҷиноят аз ҷониби гумонбар Зоида Фахриддин ҷурми ӯро дар назди қонун вазнинтар намуда ман 7 маротиба даст ба ҷинояти дуздӣ задам. айни замон номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. дуздии молу чорво аз маъмултарин ҷиноятҳоест ки мардуми деҳот аз он хавф доранд. баъди ворид гардидани ариза ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом, ҳамин гуна нақшаи чорводуздии шаҳрванд Достон Ортиқов соли таваллудаш 1997 сокини шаҳри мазкурро мақомоти корҳои дохилӣ ошкор намуд, ки тасарруфкориашро нисбати ҳамдиҳагон раво дидааст. шарҳи ин ҷинояти дуздӣ дар гузориши навбатӣ. гумонбаршуда давоми моҳи феврали соли равон дар 3 ҳолат ба тасарруфи моли калони шохдори ҳамдиҳагони худ даст задааст. заминҳои саҳроӣ ва қитъаи назди макони дуздиҳо буда дар 3 навбат 2, 3 ва 4 сар моли калони шохдор рӯзона тасарруф ва зарари расондашуда ба ҳар кадом ҷабрида 17, 18 ва 23 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. ҳамаги чанд гов буд инҷо? 6 та гов буд. чандша гирифтӣ дашта? 2 таша. барои чӣ 2 таша бурдед? барои чӣ 2 таша бурдед? 2 таш дар гов буд. чӣ хеле гов будан? Модар гов буд, буқа буд? Модар. ҳаддуша. беназорат будани чорво заминаи дуздиҳоро гузоштааст. чунончи гумонбаршуда Достон Ортиқов дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ ё чарогоҳи ҷамоати деҳоти Фирӯзобад санаи 23 феврал 4 сар моли калони шохдори ба шаҳрванд Ҷасур Шарипов тааллуқ доштаро тасарруф намуда 18 ҳазор сомонӣ зарар мерасонад. тавре ҷараёни тафтишоти пешакӣ муайян намуд молҳо аз макони тасарруфшуда каме дуртар бурда шуда баъдан бо ҷалби харидор фурӯхта мешуданд. кӯшиши сеюми тасарруфкорӣ низ бо ҳамин шева содир шуда харидори ҷалб гардида аз кирдори фурӯшанда ки бо нархи нисбат ба бозор арзон мехост ба зудӣ чорворо фурӯшад шубҳа ва милитсияро воқиф сохт. санҷиши ҳолати мазкур сабаб шуд ки парда аз рӯи нобакориҳои Достон Ортиқов бардошта шавад. гумонбаршуда Достон Ортиқов қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. боз такрор кардани одати бад ӯро дастбаставу сархам намуд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ сехи истеҳсоли либосҳои занонаро ошкор намуданд, ки соҳибмулк бе иҷозатномаи махсуси мақомоти дахлдор ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул буд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. аз ҷониби ҳукумати кишвар барои рушди фаъолият барои соҳибкорон тамоми шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. мутаассифона ҳастанд нафароне ки бо мақсади ба даст овардани фоида
фаъолияти соҳибкории худро пинҳонӣ ва бидуни қайди давлатӣ ба роҳ монда ба буҷаи давлат хисорот ворид месозанд. Дар натиҷаи санҷиш аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд, ки шаҳрванд Давлатов Шероз Зафарович санаи таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент дар кӯчаи Фирдавсии шаҳри Душанбе манзили истиқоматиеро ба иҷора гирифта бо насб намудани асбобҳои дузандагӣ ва дастгоҳи лазерии насби муҳраҳои ороишӣ корхонаи дузандагӣ ташкил намудааст. чуноне зимни пурсиш муайян карда шуд, Давлатов Шероз муддатест ки бидуни ба қайдгирии давлатӣ ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул гардида, дар ин муддати фаъолият хисороти ба буҷаи давлат расонидаи ӯ зиёда аз 14 000 сомониро ташкил медиҳад. ман ами 1 сол шид ами хонаро гирифтем ки сехи дузандагӣ ташкил кардем. баъд мошина мондем ки ҷа кирта пирта медузем, ай бозори корвон материалша мебиёрам, амҷа пора мекунем, киртаи хеле румол пол медузад, ам бозорда ба тақсим мекунем. як киртаро ами 60-70 сумда меспорам, ин румолҳоро як 13-14 сум меспорам. баъд инҷа нигин мезанад, нигинзанӣ ҳам аст тай ва аппаратда нигин мезанам, пеш киртадам хеле санапам мезанам. шумо амин сехи дузандагитон расман дар инҷо ба қайд гирифтагӣ ҳастед? Не. ҳамчун соҳибкор? Не, ҳоли нав кардагӣ будем, ташкил кардагӣ будем. андоз месупоред аз амин соҳибкоритон? Не. Ина хеле кирта мебурорам, ина тайёриша инами. Ҳамин нигин мезанам, медузадам, хеле тайёр мекунем, дар бозор месупорам. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Давлатов Шероз тибқи талаботи моддаи 617 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои машғул гардидан ба соҳибкории ғайриқонунӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷиҳати чораҷӯӣ ба мақомоти ваколатдор ирсол карда шуд. бо умеди хушии рӯзгори ҳар кадоми шумо азизон ва волояти қонун дар кишвар, инҷо расидем ба поёни барномаи имрӯза. то барномаи навбатӣ тансияту пирӯз бошед. иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиаркортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. аз манзили зисти худ набаромада занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. тамос 92 703 77 70.